хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 26 август дар Паём ТВ. шарикони асосии содироти Тоҷикистон Қазоқистон, Чин, Туркия ва Узбекистон мебошанд. Тибқи омор, ҳиссаи содироти колоҳои Тоҷикистон ба Қазоқистон 21.2% аз ҳаҷми умумии маҳсулотро ташкил медиҳад. Танҳо дар 7 моҳи соли ҷорӣ ба Қазоқистон ба маблағи беш аз 287 миллиону 900 ҳазор доллар коло содир шудааст, аммо ҳаҷми воридот бошад аз ин кишвар беш аз 493 миллиону 700 ҳазор долларро ташкил додааст. мубодилоти мол миёни Тоҷикистону Чин дар ин давра 766 миллиону 100 ҳазор доллар ва воридот беш аз 521 миллион долларро ташкил додааст. дар маҷмӯъ гардиши тиҷорати хориҷии Тоҷикистон аз аввали соли ҷорӣ беш аз 4 миллиарду 100 миллион долларро ташкил додааст. ҳаҷми воридот беш аз 2 миллиарду 700 миллион долларро ташкил дода 245.2% ё 559 миллиону 200 ҳазор доллар афзоиш ёфтааст. содироти мол 1 миллиарду 300 миллион долларро ташкил дода нисбат ба як соли қабл 1.9% ё 25 миллиону 700 ҳазор доллар афзоиш ёфтааст. дар моҳҳои январ-июли соли ҷорӣ аз Тоҷикистон ба хориҷи кишвар ба маблағи зиёда аз 64 миллиону 500 ҳазор доллар нерӯи барқ интиқол дода шудааст. ин нишондиҳанда тибқи иттилои агентии омори Тоҷикистон дар муқоиса бо ҳамин давраи соли 2021 55 миллион доллар ба андозаи 17.2% зиёдтар мебошад. харидори асосии барқи Тоҷикистон кишвари ҳамсояи Афғонистон буда, инчунин барқ аз ҷумҳурӣ ба ҳаҷми начандон зиёд ба Узбекистон низ интиқол дода мешавад. мувофиқи қарорҳои имзо шуда, Афғонистон барои ҳар 1 киловатт-соат барқ аз Тоҷикистон 4.67 сент ва Узбекистон 2 сент маблағ пардохт мекунанд. тарофаи нисбатан пасттар барои Узбекистон бо он маънӣ дод мешавад, ки дар навбати худ Тоҷикистон аз ин кишвар бо нархи имтиёзнок гази табиӣ мегирад. кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Тоҷикистон дар шаҳри Хорух бинои зербахши муассисаи давлатии ташаккул ва рушди соҳибкорӣ дар Тоҷикистонро ифтитоҳ кард. бо иттилои кумитаи давлатии сармоягузорӣ, маросими ифтитоҳи ин иншоот дар доираи форуми байналмилалии сармоягузорӣ Помир Вест 2022 баргузор шуд. ин бино бо технология ва таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардида, барои соҳибкорони ватанӣ барои табодули афкор ва таҷриба бо тоҷирони муваффақи ватаниву хориҷӣ шароити нав фароҳам оварда шудааст. соҳибкорон метавонанд дар воҳиди муассисаи давлатии ташаккул ва рушди соҳибкорӣ дар Тоҷикистон кӯмаки методӣ ва машваратӣ гиранд. муассисаи давлатии ташаккул ва рушди соҳибкорӣ дар Тоҷикистон дар назди кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар охири соли 2018 таъсис ёфтааст. соҳибкорон дар ин марказ имкон доранд ки аз машваратҳои ҳуқуқӣ, андоз, муҳосибӣ, молиявӣ ва ғайра истифода баранд. ба кори муассиса мушовирони касбӣ ҷалб карда шуда, дар ин ҷо оид ба ташкили корхона, андоз, гумрук, тафтиши органҳои давлатӣ, инчунин хизмати маишӣ машваратҳо гузаронида мешавад. бонки миллии Тоҷикистон бо мақсади ҳисобгирӣ ва пардохтҳои гумрукӣ қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба сомонии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 26 август муқаррар намуд. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши пули русӣ дар бозори арзи кишвар 100 рубл 16.68 дирам қимат дорад. тибқи иттилои Бонки миллӣ, имрӯз ҳам нархи доллар аз евро боло рафт. ҳоло дар бозори арз 100 евро 1022 сомониву 3 дирам нарх дорад. асъори амрикоӣ бошад 100 доллар 1025 сомонӣ арзиш дорад. нархи нафт. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон 98 доллару 98 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Нью-Йорк Mercantile Exchange ва Lightswhite Oil Нью-Йорк 93 доллару 34 сент муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз 1759 доллару 66 сент барои 1 унс таъин шуд.